Салом духтаракои аҳли гурӯҳ, салом подписчикои азиз, меҳрубони ман, духтарои хушрӯ. Имрӯз ин навори ман бо дар бораи мошинаҳо боз мағозаи Акаи Ҷурабек омадем. Манам хеле фирмаи баёқати ҳамкорӣ дорам. Ҳама чизош оригиналан духтаро. Ман нигоҳ кунед, ҳамаи мошинош бо сифат, мошинои хушрӯ ба қувват. Мана духтаро баъд шумо бисёри духтаро дар бораи ҷаномеё гап мезанед. Ана ҷаномеё сар мешаванд, ай ҳамиҷа ай ҳазор сомона сар мешавад. Ҳар як кадомаш мисол фирмаи хича дора, нархи хича дора. Мана масалан мегирем, ана ин мошинаи ҷаноме. Нигоҳ кунед чӣ хел духтаро хушрӯ мезана. Качествашам хушрӯ, духчам хушрӯ духтаро. Баъд нигоҳ кунед вазбини ин мошина вазбинтараки хушрӯай. Мақсад ки пластмасси холӣ нест. Мана духтаро ай и чери боша. Мана нигоҳ кунед. Духча нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯай. Любой хел намуд. Ози мода баромадагия духтаракои хушрӯ, лавои домана, лавои остина зигзаг заданда беҳад хушрӯ мезана. Ози дар давоми навор ҳар якташа нархошона гап зада ба шумо тавсия мекунем. Марҳамат, бозори Корвон, якум дарвозаи главни пушти парковка, магазини Акаи Ҷурабек. Рақами чанде мағозато? Рақами 15. Вале бо новинко дорем дар насифа боша омадеста. Ин интернет дазане ҳамаш дар интернет меброя. Ҳамин филма хати договор шартнома дорем, ҳама запчаст бепула, ҳисоби ширкатай запчастош бепул. Ягон тина, ягон клиент намегирем. Кадом вақт чизе меша ҳамаш бепула. Ози духтаракои хушрӯ якта ҳамаша нархошона гап зада духтошона нишон метиҳем. Мана ози савдо рафтеста камтарак ози ами бекортар шаванд. Насиб када боша духтаракои хушрӯ. Бо давом метиҳем. Ин духтаракои ҷаноме дар магазини Акаи Ҷурабек. Нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ мезанад. Модели 17 интернет дазана бо мебинам маша. Беҳад модели зура. Мошинаи зуран ино. Не, ҳамун намудоша айҷа мемонед. Дарза майда калон айҷа мекунед. Фаҳмидед? Боз майна прасоида мемонуша бахтон уша амаи нормалне. Уша бахтон. Се нормалне ого. Инаи а хати роста. Фаҳмидед? Духтаракои аҳли гурӯҳ, ина ҳози учкора ман аввал сёмка мекунам. Баъд Акаи Ҷурабека гап мезанем, нархоша якта ҳамара гап мезанам. рӯғанои тоза. Духтаро рӯғано ҳам рол бозӣ мекунанд дар мошинотон. Акаи Ҷурабек учко чандон? Учко Акаинозҷон 1100 сомай барои хотири шумо бо арзон меша, оригиналан. Инаиш 750 сомайш ҳам арзон мешавад. Инаиш 600 сомай ё дубликатан, ё нағз нестан. Леки ҳама нағзшон ҳамин дутае. Ё тоза хитоиам. Уна пачка упаковка хати коробкош мекушем, гарантия менависем метиҳем шумо. Духтаро мошиношунам инан мошина баё. 25 омадагиай бо ин модело бо новинка шидагиам. Ина чизи ғавса бине қолина духтаст. Ина бине ғавси ира нигоҳ кунед духтаро. Диде ғавси паласа духтай. Ҳама чира медузан. Ина моделош дубликатшам овардагиам ки клиент оригинал шай дубликатш фарқ кунад. Ино узбекиян, ина иш 5 меша узбекира иш пластмасай, ина иш тмка иш пластмасай, баъд усталош ин хели сифатш пастай. Баъд ина парковка да стоп да мемони бояд маҳкам шава мошина, и узбекиё маҳкам намеша. Ай оригиналош маҳкам меша парковка да. Ёш оригиналан. Ина иш 180 ай GT 180 бе қайчи, ина иш қайчи дор шай GT 188. Ишам оҳана, ишам оҳана, ишам оҳана, иш ҳафта. И 4300 мегем то 3900 950 дастсафка установка дора. 5 сол гарантия дора ин. 5 сол менависем метем. Ана бе қайчи 3700 мегем то сеини мазура дастсафка установка дора. Ана иш бо автомата пайноз ина 282 ай. Ай се ҷо лабкаш мехеза, ай се ҷо лабкаш мешина, қайчи дора, парковка дора, ҳама чӣ дора. 5600 ай ба хотири шумо 500. Инаи шашини мазурай 5900 инеш. Баъд инаи кож медухтагио ҳастай бо инаи чизои ғавса медухтагӣ ҳаст. Одамое ки мана сумка мехоҳанд духтан обув ман хеле со хушрӯ мегузарад. Шашини мазурай 6000 мешавад. Инаи распашивалкашай ҳафтини мазурай 7000 мешавад. Баъд инаи чӣ дорем? Мана пайноз ина мисол гирем
این گارانتینی تالونو هستای نه پیچاد هستای کی گارانتیش همین ایسه میسوگیم پیچاد میزنیم میتیم 5 سال چی کم بیدیم میشود همش به پولا یگون زبطه این پرابلم نیست هم زبطه‌سوش هست این اویلوکوی کالونان ایو 5800 سوم با ارزون میشه این متریال رزینکا را ببینید چه خوشرو میدوزه رنگی заводской میدوزه اینا رنگی заводской همه متریال 5 انا аверлока нигоҳ кунед духтаро хушрӯ мезана ин аверлоко качестваша бинед این заводской духтшай هم اویلوک دوره هم خطی روز мана ана распашивалка барои лавои майка одамое ки бизнес кушодан майка хеле чизо медӯза нигоҳ кунед худаш таҳ мекуна лавша аверлок мезана духтарако хай серишта айнам баъд ин тарафта духтаро ҷанумеё ҳастанд ҷанумеё чанд сар мешанака ҷанумеё наёш 1400 сумай наёш 2400 ай наи 17 ай ҳама модели нағзаин неҷа ҳам лезва дура риштара мебура ҳам ришта гузаронак дура ҳам ёш оҳана ёш ғавса ба гулӯи хушрӯ дура моторошам хушрӯам 2100 мегем то 1850 1900 мекем инёш 1600 инаи бори новинка омадаga инаям соза машинои фитоян тай соза инаям инаи 36 намуд мебза ёш 24 намуд мебза ёш то 1350 додистем ёш 1400 бо новинка мебӯя насибуша ичи иш 1600 1400 меша инаи духтоша ина бинен чихем 36 намуд медузаи и такша инаи болош гулои хушрӯ дораи аҷоиб хушрӯ медуза гулора ям оҳания ёш оҳана ёш ғавса маҷро оригинала нон ҷурабе я моторош моторои нағза ҷӯш намеша моториш печати оҳани дора инҷа печат дора вайшам печат 950 я 950 суман бо арзон мекунем чизиш камда занон шуда свет модели зура роза омадаga модели нава авелоки роза я риштамонакош ҳам нағза риштамонакош ине хелиам вақте ки мемоне риштаҳо тараққа парақ намекуна овоз намебурам хеле буд мошина манам я роза бабочка буд роза чаптари роза я модели нава моторша мотори нағза инаи усталоша инаи пачка упаковка мебиён ягон доставка мекунанд духтаро установкаш мекунанд духтаро магазини рақами 15 ака ҷурабек сразу баъди якум дарвоза пишти парковка любой каса пурсен ҳоҷи ҷурабек мебиён духтаро ҳам устогиш хубай ҳам рост мек ай худаш ки гирифтем бо любой хел намуд мисол дастгириш ҳаст ай тарафи акаи ҳоҷи мана духтаро анами фирма қати ака ҷурабек ҳам кори дора шартнома дорам сертификат мона инҷа на ризоев ҷурабек номи фамили ман аистагиай қати ҳамин ширкат кафола ичи дорем договор дорем ҳама запчастмон бепула мана духтаро бо вақте ки омадед манами хел визиткашон любое время гум намекунед моделои беҳад зура духтаро дар поёни видео дар рӯи экран номерои ака ҷурабека мемонам номери ватсап ҳам занг зада мешавад марҳамат духтаро обращайтесь баро ки бисёриё савол метавонед ки ман мошина чӣ хеле соз кунам ман мошинафурӯш нестам духтаро мана инҷа магазин мана духтаро нигоҳ кунед номерошам ҳамихе сёмка кардам на се рақам айда инҷа бо дар рӯи экранам менависонам